ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Автотиви хуш омадед мегӯям шароинар. имрӯз 4 майи соли 2024 мо навор кардем баҳри шумо. имрӯз Nexi гирифтагем бародаро, Mercedes ҳастай ва 2107. хулас мошинои девонагии бадай, Nexi-чои хуб мақбултон мешавад бародаро. касе агар мехоҳад ранг мисли ҳамин инсоное ки мошиношона дар фурӯш бигзоранд, яъне ки барои реклама, марҳамат ҳамаи рақамҳои моҳай метавонед ки мода занг бизанед. Telegram, WhatsApp ҳастаем да бародаро. видеои хуб мегзара. Сараввал мезанем лайка, подписатсияро зер мекунем, зангуларо зер мекунем. аз видеои имрӯзаи мо бохабар мешавем. видеои соз мешавад. салом дӯстон, як бародари дигармон занг зад, акай Нуруллоҳ мега. гуфт ака ман устоям, айдистам фасад мея, мақсад ремонти хона. аппаратча дорум мега ам бародар. хулас устои хубай. инами ремонтҳои хонаи ҳамаи фасад заягия бародаро. агар ина мақбултон шида боша, инами номероша занг бизанед. +992 804 44 44 64. ватсапшам ҳаст ва ҳам дастиш бародаро. и бародари мо ремонт мекуна. мақсад касе ки агар зангир боша, пешаи занг гирифтан барои ремонти хона, на танҳо зангиро, хонаи обични хитона барои хушрӯ кардан, барои зебо тоза озода нигоҳ кардан, ҳами ака устои хубай. марҳамат, шумо метавонед ки зангш бизанед. нашоти нарх навохтон чахчах мекунем бародар. мегзарем инак ба эълони якуми имрӯзамон. эълони якумон чиай? эълони якумон Opel Astra F солиш 1997 дар ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ қарор дора машин. нархша 28000 сомон мега. солиш 1997 бародар машина. рақамош 0267. иҷода камтарак ва видеошам ҳаста. марҳамат аз вақтон мебинед. бензин плюс газа, кузоваш хаҷибек. коробка механика машин дар ҳолати хуб қарор дора. мотор коробка 100%, ходовой 90%, 4 бойл 90%, аккумулятор нав. як ҳафта шид мега харидан ман нав. пачка документу то моҳи сентябр. дардаи кафидагӣ нестай, чашкош, краскаш сиёҳ. алиш намешавад, танҳо сум дар курай. марҳамат, видеоша хитонам тамошо кунем бародаро. мегзарем ба эълони дуюми имрӯзамон. эълони дуюмам бародаро станоки, яъне ки барои калид сохтан, станоки фурӯшӣ дар город Новосибирск дар Россия. нархша 45000 рубл мега. рақамҳои русӣ дастишам ҳастай, ватсапшам ҳамудай бародаро. станок барои калидсозӣ, аппарат барои домофон бо плюс 350 калид дига запасной худашда дора бародаро. 350 калид запасной. ина марҳамат, касе ки мақбул боша, дар кор боша, зангш бизанед. ба эълони сеюми имрӯзамон мегзарем. эълони сеюмон Mercedes Benz S-Class Elegance ай бародаро дар шаҳри Ваҳдат. нархша 38500 сомон мега. солиш 1995. абё моторш 1.8 ай бародаро. коробкаш автоматика. ватсапш 72 73. ватсапша бародаро. бензин плюс газа, газ евро 4 загай. документа солона дора. краска тоза, ходовой нав, задни камера дора болои и ҳамаш. машин беҳад тоза ҳай мега. ина бо хитон дидестен шароинар. даруншам, беруншам тозаак. аз ин тарафам камера кардааст, сурат гирифта роӣ карда мода. марҳамат бародаро, агар желание дошта бошен, зангш бизанен. 38500 сомонӣ. гап дар муомилаи бародаро. бо ягон муомилаи хуб кунен, бо иншоалло ки ягон сим дига шумода арзон кам мета. ба эълони чоруми имрӯзамон мегзарем.
اعلان چهارمان خواستی подписчикای خواستی بسیار одамой некси мондагем ки нархш вообще замин да ғалтидагай 96 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад 13500 сомонӣ бензин плюс газай кузовиш седан бардаро авиамоторш 1.6 пробегш 15711 пробег дорад мошинча сафеди хушу тозаи конкретниай махлуто боша марҳамат коробкаш механика срочно фурӯшия мега ҳуҷҷат дорад то моҳи октябра мошин нахаду харидори конкретни занг мизане бо савдо мешава нарушка камтар кор дора краскаш яне ина марҳамат бародаро ҳамчунин бародарои ғариб даруни мошин на тозагии мошин аз ин тарафаш хулас мошини соза бародаро нексимон ҳоли бисёр дар давоми видео некси бо мондагием اعلانی پنجمون نمیگذاریم اعلانی پنجمون با نکسی ایرا سالش 96 مای نکسیه قرار دارد در شهر دوشنبه کراسکش سیاه رقمش 41 آخرش نرخش 20000 سومانی میگه بنزین پلیس گازای کوزوش سدن ایرا موتورش 1.6 پرابگی 12835 پرابگ داره از اینجا از درونش کامera کردگان بردارو коробкаш механика ماشین حالتش سوزه میگه марҳамат ҷалаянтон боша занг занем бо чахчах мекунем мегӯяд фақат харидорҳои аниқ занг мизанем бардоро касе ки харидор набоша аз шумо эҳтироман хоҳиш мекунем ки беҳуда баҳуда зангшон назанем дӯстони азиз подписчикони муҳтарам фақат аз шумо як дастгирӣ дами канали мо ҳатман лайку подписатсияро мезанем дар давоми видео бо яктага некси ҳастай ваз 2107 ҳам ҳаст ҷелани дошта бошед марҳамат اعلانی ششم امروز مانده میگذاریم اعلانی ششمان باز نکسی 96 ایران نرخش 11500 تومانی این ماشین چه هم قرار داره در شهر دوشنبه 94 520007 رقمش کوزوفش سدانای ابی موتور ام 1.6 коробкаш механика ماشینچه در حالت خوبی تکنیکی قرار داره موتور коробка ходовой 100% балона 70% همین قدر کمبودی دارد که حجت نداره بردارو این رای آدم باشه بگیره حجت کنه های که بگرده سروشنا فروشای کسی که جلن داشته باشه مرحمت زنگ بزنین رفته ماشینه از شهر دوشنبه بگیرین نرخش هم اونقدر قیمت نیست باز شاید یکون معامله دیگر شما دا بکنه رنگش سفید گیرم با اعلانی هفتم امروز زمان میگذاریم برادرو اعلانی هفتم هم باز نکسی امروز نکسی برام کردیم ایران سالش 96 ابی موتور ام 1.6 این ماشین هم قرار داره در شهر دوشنبه نرخش 12500 تومانی بنزین پلیس گازای کوزوفش سدان ابی موتورش گفتیم خیلی 1.6 коробкаш механика мошинча дар ҳолати беҳтарин яъне ки ҳолат қарор дорад мотор айно кадаги мега блок головка астраҷиай 4 балони нав ходовои нав ҳуҷҷатош бучидагай яъне ки ин мошинам срочно савдо мешавад агар ҷалаянтон боша марҳамат занг бизанед ин мошинам дар шаҳри душанбе қарор дорад иҷа дарунаш аз ин тараф берунаш сурат гирифтагай тозагии мошинам кам-кам аҳамият биден шароинар марҳамат пожалеешь люди звоните ба эълони ҳаштуми имрӯзамон мегзарем эълони ҳаштумон ваз 2106 бахшиш аз шумо 2107 гуфтам солиш 2000 бардоро нёкрен ваз 2106 солиш 2000 мошин қарор дорад дар шаҳри бохтай ланагии қурғонтепаи ҳозираи хидмон нархаш 12000 сомонӣ бензин плюс газа кузовиш седан абио моторш 06 ягам нест камрас худай мошин пробегш 19456 пробег дора коробкаш механика состояниш соза мега савдо мешава нашоти документош занг занем бо муомила мекунем иҷа документоша нанаисон нахай гуфтанд занг мизананд мақсад бо худмон чахчухаш мекунем марҳамат агар ҷалайн дошта бошен зангшон мизане шароинар бародаро
اگر همین ویدیوی ما با شما معقول شده باشه حتما در کانال ما لایک، پادپیسه و زنگوله را زیر کنین. برای رکلام رقم های ما همین جای بردارا واتساپ، تلگرام هست. ویدیو ما نه اونقدر دراز ویدیو شد، ویدیو کوتاه، یعنی خواستی آدما. فراموش نمیکنم لایک، پادپیسه و زنگوله. رحمت که تو این با ما بودین بردارا. تا ویدیوهای آینده پناه شما برخدا.